салом мухлисони барселона ва канали барса тж. мусобиқаи фароқуравии ҷоми ҷаҳон аллакай барои мо ҳангома аюхуд сенсатсияву ҷолибтарин факторро ба намоиш гузошт. бори аввал дастаи мизбон дучори бох шудан, шикасти Аргентинаи фаворит аз дасти Арабистони Саудӣ, нокомии машинаи олмонӣ аз дасти роботсозон ва ҳамчунин дурахшиши дастпарварони Барселона дар аввалин бозиашон мавзӯъҳои маҳрам ва гапи даҳони мухлисони футбол шудааст. имрӯз мо як навори ҷолиби оиди рафти чемпионат ва ҳамчунин шарҳи бозии Испания ва Коста-Рикаро манзури шумо хоҳем кард. ба хотири дастгирии навор обуна шудану лайк гузоштанро дареғ надоред. мо бошад пас аз чанд лаҳза шурӯъ мекунем. мухлисони футбол, ин чемпионати ҷаҳон аз тахминҳои мутахассисон ҳам ҷолибтар рафта истодааст. имрӯз мунтахабҳои Швейтсария, Камерун, Уругвай, Кореяи Ҷанубӣ, Португалия, Гана ва ҳамчунин Бразилия, Сербия рақобатҳои аввалини худро дар мусобиқа баргузор мекунанд. аз хизматрасониҳои шарики мо ширкати Ягикс истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст доред. дар Ягикс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. чӣ хеле медонед, дар рӯзи аввали мусобиқа мунтахаби Қатар бо Эквадор бозии кушодашавии ҷоми ҷаҳонро баргузор карданду ноком гаштанд. Аргентина бо Арабистон бозиеро нишон дод, ки занакои лабиёб то ҳол оидаш ҳарф мезананд. Левандовски муқобили Очуа ноком шуд, ки шояд шабҳо дар хобаш он ҳолатро дида истода бошад. баъди ғалабаи Ҷопон бар Олмон, аксари соҳибони мошинҳои BMW рафта онро бо Toyota иваз карда истоданд. ана дар бозии дирӯзаи Испания бошад, ҳазорҳо нафар шоҳиди бозии зебои ситораи ҷавони Барселона Гави гаштанд. Испания бо ҳисоби калони 7-0 Коста-Рикаро шикаст дод ва Гави дар он рақобат бозингари беҳтарин бо голи задааш гардид. аслан мутахассисон аллакай пешакӣ Испанияро фаворит медонистанд. дар ҳайати онҳо 5 бозингари Барселона Торрес, Бускетс, Гави, Педри ва Алба бозиро аз аввал шурӯъ карданд. стили бозии шогирдони Луис Энрике прессингӣ буда ҳамлаҳои кушодро ба роҳ мемонданд. 7 тӯб ба дарвозаи Келлор Навас зада шуд. Испания аз ибтидои бозӣ ба дарвозаи Лос Тикос ҳуҷумҳои тулунӣ мекард, ки дар дақиқаи 11 ба ҳадафи худ расид. Олмо паси зебои Гавиро ба гол табдил дод. пас аз 10 дақиқа мизбонони номиналӣ голи дуюмро низ заданд. ин дафъа Асенсио ба дарвозаи рақибон тӯбро ворид сохт. дери нагузашта Жорди Алба зарбаи ҷаримавӣ кор кард, ки онро намояндаи сеюми хатти ҳуҷум Ферран Торрес дилпурона ба самар расонид. пас аз танаффус шакли бозӣ умуман тағйир наёфт. Испания то ҳол соҳиби тӯб буд ва костарикагиҳо ҳатто наметавонистанд идораи бозиро ба даст оранд. дар назди дарвозаи Испания ҳеҷ бӯи хатар набуд. дар дақиқаи 54 Торрес голи чорумро дар бозӣ зада дубл кард ва дар миёнаи нимаи дуюми вохӯрӣ Гави аз паси зебои Марата як голи диданиро ба самар расонид. дар дақиқаи охири вақти асосӣ Карлос Сорес голи шашумро зада бо шумораи голҳо Испания бо Англия баробар шуд, вале Навас маҷбур шуд, ки бори ҳафтум таслими испаниҳо шавад. ин навбат Марата нақши калон дар голи охирини мунтахабаш дошт. оғози хеле боварибахш аз тими миллии Испания, ки қадамҳои устувори худро барои унвони қаҳрамонӣ мегузорад. ана дурнамои мунтахаби Коста-Рика дар гурӯҳ нуравшан аст. Гави дар бозии мазкур то охир дар майдон буд ва бо голи задаву саҳми калонаш дар пирӯзӣ ӯро унвони беҳтарин бозингари дидорро доданд. ҳамчунин оиди дигар бозингарон низ бояд қайд кунем, ки Педри ва Ферран Торрес 57 дақиқагӣ, Алба ва Бускетс 64 дақиқаӣ ва Балдеи навкор бошад 34 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кард. Гави бо 18 солу 110 рӯзагӣ ҷавонтарин бозингари голзада дар ҷоми ҷаҳон аз соли 1958 шуд. қаблан Пеле ин корро дар 17 солагӣ 249 рӯзагӣ дар финали мусобиқа бар зидди Шветсия карда буд. дастоварди беҳтарин барои Гави ва дастаи Барселона. бигзор муваффақияти дилхоҳ узви оилаи каталонӣ дар ҳама мусобиқот зиёд шаванд, аз ҳама муҳимаш беҷароҳат. мо аз бозиҳои зебои ҷоми ҷаҳон ҳаловат бурданро идома медиҳем ва дар мавзӯъҳои шавқувари он навор омода сохта пешниҳоди шумо хоҳем кард. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед дӯстон.